ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бародари азиз, чӣ хеле ки медонед, номи ман Қурбоналиай. Шикоятҳоеро ки дар бораи автобус кардагиянд, марҳамат тамошо кунед. Мошино ифлос, чиркин, бош бе истода намешад. ҳамаш дурӯғ аст, бовар накунед короче. Ягон чӣ кор намекунад. Ҳама автобус гунаҳ. Бисёр ҷоида ки вақте занг мезанед Қурбонали мегӯянд, бародари азиз, Қурбонали фақат и Қурбонали манам ва номерои доимии Қурбонали оператор надорад, фақат худаш ҷавоб медиҳад. Яъне +992 900 80 84 85 ҳам WhatsApp аст, ҳам прямой, яъне ман ҷавоб медиҳам ва ба дигар рақамҳое ки шумо занг мезанед, бародаро, ман нестам ва ман ҳамон нафарое ки шумо занг мезанед, яъне ҷавоби савол, чӣ гапам, чӣ мушкилие мешавад, ҳатман иншаллоҳ ба ҳадди имкон ман ҳал мекунам. Кӯшиш мекунам ки яъне шумо бе ягон мушкилӣ, бе ягон дағалии шофёрҳо, яъне барем бирасем. ва хоҳишмандое ки мехоҳед ба мошинои сабукрав аз шаҳри Душанбе ба Федератсияи Россия шаҳри Москва сафар кунед. Мошинто маъқула 100% розие нохи роҳи сафар рафте расиде аз занг бизанед. Хоб ҳанотун ба худо. Ё ин ки аз Федератсияи Россия шаҳри Москва ба Тоҷикистон шаҳри Душанбе сафар кунед, рақамҳои доимии мо +992 900 80 84 85 дар ин рақамҳо WhatsApp-ҳо ҳастанд. метавонед озод, яъне ҷои худтонро бронировать кунед ва сафар кунед. хоҳишмандое ки мехоҳем ба автобус сафар кунед, автобусҳо ҳар ҳафта рӯзои сешанбе, ҷумъа аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон, яъне Хуҷанд, Регар, Душанбе рейс мешавад ва инчунин аз Тоҷикистон ҳар ҳафта рӯзои душанбе, панҷшанбе, сешанбе, ҷумъа рейсҳо мешавад аз шаҳри Душанбе через Регар, Хуҷанд, Москва, яъне метро Котелники. хоҳишмандое ки ба автобус ва мошинои сабукрав мехоҳед сафар кунед, дар границаҳо мушкилиҳо кам шуда, бародари азиз, ва 10 соат 12 соат задишка шудиста, пештар 1 сутка 2 сутка буд ва самолёт ки бошад, самолётам 1 сутка 2 сутка задишка мекарданд. Айни ҳол ҳозира шуда 6 соат 7 соат фақат проверкаҳо мешавад. Допрос да мебаранд, яъне бисёр нафарое ки подозрительные шуморо мебаранд допрос, яъне савол-ҷавоб мекунанд, ки ҷо рафтести, чӣ кор мекунӣ, қатъӣ кӣ кор мекунӣ, телефонотро проверка мекунанд ва озод шумо метавонед бигзаред. ва шаҳрвандое ки яъне дар Федератсияи Россия қарор доред, метавонед ки озод муроҷиат кунед Қурбоналида ва ҳуҷҷатҳо дар кор мешавад. Шумо дар регистратсия, трудовой договор, СНИЛС инене озод, яъне шумо метавонед ки дастрас кунед ва кори фаъолиятонро официально дар Федератсияи Россия шаҳри Москва давом бидем. Ин мошинчаеро ки айни ҳол шумо дидесен, ин мошинчаи дасти хидмат, мошинча фурӯшия, яъне барои як нафар ҷойи кори доимӣ ташкил кардем. Toyota Velfire, яъне 6 нафар дар ҷои нишаст дорад, объёмаш 2.4, 140 000 пробег дорад ва нархшам 140 000 сомон аст. хоҳишмандое ки мехоҳед яъне кор кунед, зиндагитонро пеш баред ва дар фикри ҷустуҷӯи коред, ин беҳтарин коре ки яъне пассажир намекунед. шумо вақте харидорӣ мекунед, пассажирои тайёра, яъне шумо мегиред фақат Москва ва ай Москва Душанбе, ай Душанбе Москва мерен, мебиёед ва зиндагитонро пеш мебаред. ман гуфтанам, бисёриёрам дар комментариҳо менависанд ки ин мошин уже рафтагӣ омадагӣ, халос кардагӣ. бародаро, ин як даст гаштагӣ мошини дасти хидмат, растамошкашам хидмат кардагӣ, ҳамаи ҳуҷҷатош яксолаҳай ва як бор ман Оренбург рафтагӣ омадагим ба ин мошин ва боварӣ дорам ки нафарое ки мефаҳманд мошина, устодам мегирӣ, мебиёед, проверка мекунӣ, ҳамаи ҷоша ва соҳиби ҷойи кори доимӣ мешавед. марҳамат, зангҳои шуморо интизорем. дастгирра фаромӯш накунед, классотонро дариқ надоред. комментариҳои хуби шуморо интизорем. интизор шавед видеои ояндаро.